Тоҷикистон барои истирдоди Суҳроби Зафар ва Насим Шарипов ду фаъоли боздоштшудаи гурӯҳи 24 ба мақомоти Туркия дархост ирсол кардааст. Ин ду узви созмони мухолифи ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 19 март аз дохили манзили зисташон дар Истанбул боздошт шуда буданд. Умарҷони Эмомалӣ, сухангӯи вазорати умури дохилии Тоҷикистон, рӯзи 10 апрел дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт, барои истирдоди Суҳроби Зафар ва Насим Шарипов бо мақомоти Туркия гуфтушунид доранд. Ба қавли сухангӯи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, барои истирдоди Суҳроби Зафар ва Насим Шарипов аз Туркия мо ҳамкорӣ дорем ва гуфтушунидамон идома дорад. Умарҷони Эмомалӣ афзуд, ду фаъоли боздоштшудаи гурӯҳи 24 таҳти пайгард қарор доштанд ва ба ин хотир барои истирдодашон ба Туркия дархост ирсол шудааст. Аммо сухангӯи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон нагуфт ки дархост барои истирдоди ду узви гурӯҳи 24 кай унвони мақомоти Туркия ирсол гардид. Тоҷикистон дар ҳоле барои истирдоди ду узви фаъоли гурӯҳи 24 ба Туркия дархост ирсол мекунад ки додгоҳи Туркия истирдоди Суҳроби Зафар ва Насим Шариповро ба муҳлати 3 моҳ манъ кардааст. Фаъолони гурӯҳи 24 қаблан гуфта буданд, ду узви боздоштшудаи ин созмон дар Туркия дар муҳлати 3 моҳ дар ҷараёни таҳқиқи иттиҳоми зидди онҳо ба Тоҷикистон истирдод намешаванд. Дар қарори додгоҳи конститутсионии Туркия бо имзои додрас Энгин Йилдирим гуфта шудааст ки тасмими боздошта шудани ҷараёни истирдоди ин ду шаҳрванди Тоҷикистон ба хотири таҳқиқи қазия гирифташуда барои омӯзиши ин парванда маълумот ва санади бештар тақозо мешавад. Аз боздошти Суҳроби Зафар ва Насим Шарипов қариб як моҳ сипарӣ мешавад. Қаблан Саидали Ашуров, сухангӯи гурӯҳи 24, дар суҳбат бо радиои Озодӣ изҳори умедворӣ карда буд ки ҳукумати Туркия бо назардошти сиёсӣ будани иттиҳомоти ин ду нафар дар ниҳоят Суҳроби Зафар ва Насим Шариповро озод мекунанд.